шуморо дар ҳама куҷо метавонанд ки ба зудӣ дарёфт кунанд. Бе регистратсия умуман фурсат дод ки яъне ки чизе официалӣ нашр мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав, тағйиротҳои нав дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Ягон нафари шумода дар кор боша ки запретотона проверка кунед ки маҳкама ё кушода аз Россия, номери WhatsApp мебароя ҳатман дар ҳамунҷа binависонед. Аз 1 майи соли 2025 тағйирот ва иловаҳо дар фурудгоҳи Внуковаи шаҳри Москав ворид гардид. Чӣ хеле ки пештар медонед, дар моҳи декабри соли 2024 дар чанд шаҳри Федератсияи Русия, яъне ки дар чанд аэропортҳош тағйироту иловаҳо шида буд ва имрӯз тағйироту иловаҳо дар аэропорти Внуковаи шаҳри Москав шид. Яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Федератсияи Русия шиданӣ мешавад, ҳатман гирифтани отпечатки шид. Яъне ки отпечатки супоридан ҳатмӣ шид ва Face ID кардан ҳам низ ҳамчунин. И барои мақсад чӣ лозим мебошад ва барои чӣ дар кор мебошад ҳамин тағйиротҳо дар Федератсияи Русия. Вақте ки шумо Face ID месупоред, мисол дар Федератсияи Русия сканер лицо мекунанд, сурат мегиранд ва дастона мисол отпечаткиша мегиранд, дар ҳама ҳолатҳои мушкиле ки сар мезананд, шуморо дар ҳама куҷо метавонанд ки ба зудӣ дарёфт кунанд. Яъне и барои осон кардани кори худшон мебошад дар Федератсияи Русия. Мабодое ки ягон нафар ба ягон кирдори ғайриқонунӣ даст мезанад ё ягон ҷиноят содир мекунад, дарҳол ӯ одама метавонанд ки дарёфт кунанд. Ба ҳамин хотир ҳар куҷоеда ки ҳастен, қонунгузориро хуб риоя кунед. И тағйироту иловаҳо аллакай дар Внукова таҳти амал қарор гирифтагиай. Камтар комментарияҳоро мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бародаро, ман як чиза гуфтам, аз шумо пурсон мешавам. Агар шумо бихоҳем, мо дар як видео чанд информатсияро пайҳам бигем, дар ин масъала фикротона бинависед, ман ба назар мегирам. Мақсад ки ҳозир мо як информатсия мегем ва дар идомаи барнома комментария мехонем. Дар ин масъала бигем шумо агар ки розӣ бошед. Ягон нафара документош тамом шудагӣ бошад ва бихоҳад ки бо одамои боваринок бирава границаи Қазоқистон бигзара, номерошон мебарояд, зангшон бизанед, нархи арзон шофёрои бо таҷриба шуморо мебаранд. Ҳисорҷон нависонда. Салом акаи Сорбон. Ман зан ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Фарзандон дар ҳамиҷа таваллуд шудагианд. Ягон бор Тоҷикистон нарафтиям. Ман гостӣ омада будам. 6 сол шид бе документ. Мигратсионкам гум кардагиам. Метавонам равам мигратсионка гирам, регистратсия кунам. Баъд Тоҷикистон равам. Запрет мешавам, илтимос ҷавоб диҳед. Ҳозир ҳамин ҳолате ки хитон қарор дорен, метавонед ки рафта мақсад худсарона сдаватса кунед. Яъне дар чорни списка нафарои ворид шудагианд ки ҳамин хел документ надоранд. Ва Русия барои ин гуна нафарои бедокумент, берегистратсия умуман фурсат дод ки худшон раванд, мақсад ба ФМС муроҷиат кунанд, ба Сахарова рафта муроҷиат кунанд, ҳамин проблемаҳои худшона ҳал кунанд. Москва нависонда. Салом акаи Сорбон. Ман реестрда ғалт дидам. Хона бирам депорт мешавам. Як одам мега рафта 3 моҳ без, биё кушода мешавад. Ҳамин гап рост бошад. Реестр граница гузаштан и мақсад дурустае, лекин ба назар бигирем ки шумо ба чӣ сабаб дар реестр ғалтидагин. Мабодои агар ягон штраф дошта бошен, қарз дошта бошен, и проблемаро бояд ки ҳал кунен, ба граница гузарен. Ё ҳамин проблемаро ҳал кунен, границаро нагзарен, бесен мешавад. Амин нависонда. Ака призов тамом шид дар Тоҷикистон. Нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз ҷониби Вазорати Мудофиа информатсия баромад ки пурра ба анҷом расид. 100%. Манора нависонда. Ассалому алайкум Сорбон. Бисёри гаптон дурӯғ мебирояд. Сабаб дар чӣ бошад? Ягон гапи ман ҳоли дурӯғ набиромада. Ҳамин информатсияҳое ки ман гап мезанам, дер ё зуд ҳамун таҳти амал қарор мегирад. Яъне ки чизе официалӣ нашр мешавад, ман ҳамун чиза пешкаш мегардонам. Ва барои нафарое ки мегӯянд дурӯғае, дигар чизо, хубаш тамошо накунед. Шумо ҳам қадар ақл дорем, баъзе нафара намефаҳмед. Як нафари дигар нависонда. Салому алайкум акаи Сорбон. Меган ҳозир агар Тоҷикистон бирай, то 3 моҳа гашта омада наметонӣ. Роста ё не? Не, ин гапҳо рост нестай, лекин вақте ки бисёри нафарҳо ҳозир ба Россия сафар мекунанд, ҳамин гуна причина мекунандшон ки шумо бояд 3 моҳ пас Россия меомадед. Ба ҳамин хотир меган 3 моҳ ки бесен, имконияти обратно ба Россия даромадантон зиёдтар мешавад. Нодиров Шамшод нависонда. Салом акаи Сорбон. Ивази ному фамилия дорам. Федератсияи Русия рафтан метавонам.
бале метонед рафта. Агар ки дар аэропорт шуморо пурсон шидану пурсупос кардан, шумо точно ясна ҳамин чиза фаҳмонда битонед ки ба чӣ сабаб ва ба чӣ хотир ному фамилия алиш кардагиед. Баъд ягон проблема намешавад. Як нафари дигар нависонда афсона нагӯй, сахрва маҳкам намешавад, па праздник маҳкам мешавад. То ҳам қадар туппой ҳасти ки ҳам гапи барномаи гуфтагӣ мара нафаҳмидӣ. Марам дар ҳам барнома гуфтам ки па праздник ягон вақтҳои шава агар ҳамон вақт маҳкам мешавад. баъзе нафар ман намедонам чӣ лавз қатӣ мефаҳмед шумо ки оддӣ карда сода карда мефаҳмонед, боз фикрҳои ҷазири ғалати хитона дар ҳамҷа менависонем. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем бародаро. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com